Салом алейкум ба ҳамаи бародарони мардуми халқи тоҷики тоҷдор, ба ҳама подписчикони канали Тагноб Сити, ба ҳама саломи худман мерасонам. Ҳаматонро дӯст медорам, бародарони ислом. Барои лайк, подписаться не, бародари аҳли исломем, барои ҳамқа ина болои крыша даем, барои зиндагӣ, барои адда танга ки кор кунем, сумароӣ кунем ба падару модарава, зану фарзанда, ки дар байни душман нагӯянд, ки мардак мехӯрад, мегардад, фири падару модара, зану фарзандаша намекунад. Так что бинену бифаҳмем, ки ҳаёт чӣ хелиай. Жизни худна мақсад ки фикр кунем, як придумать кунем, як бизнес, як савдо, ё ки ҳам такси пакси, ё ки ягон чахчалов кунем, зиндагитонро пеш бибарем дар ин ҳаёт, ки ҳар кас ози худам мегӯяд. Так что меҳнат кунем барои зиндагитон, ҳамеша дар ҷустуҷӯи зиндагӣ бошед, чахчалов кунед. Чахчалов не, ки таи ҳаром бихӯред. Вақте ки ҳаром хӯрдӣ, ҳаром мемирӣ дар ҳаёт. Вақте ки ҳалол хӯрдӣ, нури рӯи илоҳӣ дар нури рӯ, мақсад нури рӯ ҳастай. Вақте ки ҳаром хӯрдӣ, шакли ҳаром мешавад, шакли маймун мешавад. Так что, бародарон, бибинед, алова бибаред. Ина ҳама ина посылкаро нишонтон метавам. Ина, короче, данукш мебарам, нишонтон метавам, ки мақсад мо дар ҷоем. Ина ҳама ина посылкаро бибинед, бародарон алислом. Онҳо Самардин мегӯянд, меҳнат кайсос. Ина, короче, ҳаматон мақсад бибинед. Ина ҳамин корбун, нигоҳ ки дар болои крыша краска кардааст, бар болои крышаро. Ина ман на ҷай на чора тоза мекунам. Болои крыша да ина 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 хонаи хазана, хазани тоҷика ина. Мардак калаша кор фаҳмидааст. Дута хонаи барбабара, ина хонаш мебинед. Рангҳои сафед дора. Хазани тоҷикай. Инаиш болои крыша, ки мо мақсад тоза кардем, алафҳои ҷатирша. Ишни хонаи тоҷикай. Так что мақсад ки дастгирии шумо пешравии мо. Ҳам дастгирӣ кунед, лайк, подписаться фаромӯш накунед, колокольчика ударшапак кунед. Кадом ки дастат ба ҳам бошад, калақати биза лайка. Паноҳтон ба Худо, дар амони Аллоҳ. Аллоҳи меҳрибон ҳамеша нигаҳбонтон бошад. Ҷазакаллоҳу хайр. Ина носи, ина бародаро, ина корбори мо болои крыша да бе ягон мебанд, бе ягон чи. Ина тоза мекунем. Корбори мо ина мера. Ина корбор. Паноҳтон ба Худо, дар амони Аллоҳ бошед. Аллоҳ аз шумо миннатдор бошад.